ассалому алайкум дӯстон, хуш омадед ба шабакаи мо. Дар ин навор барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО омода кардем. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Пул ҳиҷомат дар шаҳри Москва. Ширкати шифофармо ба шумо пешниҳод мекунанд ҳамчунин дороҳои гиёҳӣ барои қадро баланд кардан, барои мӯи сар ва риш баровардан, барои фарбе ё хароб шудан, барои меъда, гурда, писариазм ва витилигоро низ пешниҳод менамоянд. боварӣ надоред, худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занед. Шифофармо дар хизмати шумо. соҳиби нави камарбанди БМФ Чарлз Оливейра ният дорад ки бо ғолиби муҳорибаи Геҷи ва Топурия ҷангад. биёед суханҳои Ду Бронксро гӯш мекунем. албатта ки ман муҳорибаи асосии турнири кохи сафедро бо диққат тамошо мекунам ки дар он Илия Топурия бо Ҷастин Геҷи меҷанганд. шумо медонед ки ба ман камарбанди чемпионӣ дар кор. барои ҳамин мебинем ки чӣ гап мешавад. ман камарбанд мехоҳам, ман камарбанди вазни сабукро мехоҳам ва ман оиди ин чиз аллакай чанд муддат шуд ки ба шумо гуфта истодаам. биёед муҳорибаи Топурия зидди Геҷиро интизор мешавем ва мебинем ки чӣ гап мешавад. лекин агар шумо зидди ман супер муҳориба ташкил карданӣ бошед, пас фарқ надорад ки вазни ним миёна ё вазни миёна. рафтем, ман тайёрум. хоҳед агар гран-при ташкил кунед ки дар як рӯз ду муҳориба бошад ва мебинем ки чӣ гап мешавад, гуфтааст Оливейра. ва дӯстон, ба фикри шахсии ман худи ҳозир муҳорибаи Оливейра зидди Царукян дар кор аст. якум муҳорибаи онҳо наздик буд. ҳам Арман ва ҳам Оливейра дар гӯштин бартарӣ доштанд ва дар ҳар як раунд Арман дар усулҳои хатарноки Оливейра афтида буд. барои ҳамин фикр мекунем ки реванши онҳо беҳтарин муҳориба мешуд ва ғолиби муҳорибаи онҳо бо ғолиби муҳорибаи Топурия ва Геҷи барои камарбанд меҷангиданд. худи шумо дӯстон реванши Арман зидди Чарлзро дидан мехостед ё не? метавонед фикрҳои худро нависед. дӯстон, биёед оиди турнири кохи сафед каме гап мезанем ки бисёриҳо ин турнирро интизор буданд. ҳама аз кохи сафед ин муҳорибаҳоро интизор буданд, лекин ба мо ин муҳорибаҳоро доданд. биёед дӯстон шӯхиҳоро як тараф мегузорем ва оиди турнири кохи сафед каме гап мезанем. дар ҳақиқат дӯстон, ин турнири бад нест, чунки дар ин турнир ду ситораи калони UFC баромад мекунанд: Илия Топурия ва Алекс Перейра, ки ҳардуяшон муҳорибаҳои унвонӣ мегузаронанд ва ҳардуяшон зидди ҷангварони зарбазан ва дурахшон меҷанганд: Ҷастин Геҷи ва Сирил Ган. ба боварӣ гуфта мешавад ки ин ду муҳориба бо эҳтимоли калон дар стойка мегузаранд ва то қарори доварон намераванд. дигар муҳорибаҳои ин турнир низ бад нестанд. фикр накунем ки ин турнири кохи сафед аст. тасаввур кунем ки ин турнири калон аст ки дар он ду ситораи калон меҷанганд. одатан UFC дар турнирҳои худ муҳорибаҳои танҳо як ситораро ташкил мекунанд, а дар ин турнир бошад яку якбора ду ситораи калони онҳо Перейра ва Топурия баромад мекунанд. албатта чизи мехостагӣ бисёриҳо нашуд, аммо аз дигар тараф мо шуморо муҳорибаҳои дурахшон ва беҳтарин интизор аст. бисёриҳо дар ин турнир муҳорибаи Махачев зидди Топурияро интизор буданд ва ҳатто овозаҳо пайдо шуд ки гӯё Топурия розӣ шудааст, аммо Махачев бошад розӣ нашуд. лекин Дана Вайт гуфт ки ин овозаҳо дурӯғанд. ин овозаҳо дурӯғ аст. бале, аз аввал Ҷастин Геҷи набояд ки дар ин турнир баромад мекард, лекин на ба хотире ки мо муҳорибаи Ислам зидди Топурияро ташкил кардан мехостем. шумо хавотир нашавед ки мо дар болои кадом муҳорибаҳо кор мекунем. мо ба шумо муҳорибаҳоеро эълон кардем ки тасдиқ шуда баргузор мегарданд. бале, яке аз муҳорибаҳои асосии ин турнир барҳам хурд. вақте ки ин кор рух дод, матчмекерҳои асосии мо ба офис омада то саҳар кор карданд. ҳамин гуна Геҷи дар ин кард ҳамроҳ шуд ва Топурия низ аз аввал набояд ки дар ин турнир баромад мекард. ба ӯ низ дар охирон лаҳза занг зада хабар доданд. илова бар ин Ислам осеби даст дорад ва ман аз ин чиз бохабарам, лекин намедонам ки осеби ӯ чӣ қадар вазнин аст ва кай ӯ ба муҳорибаҳо баргашта метавонад, гуфтааст Вайт. дар ҳамин ҷо дӯстон, навори мо ба анҷом мерасад. фикру ақидаҳотонро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. то боздид, хонободу сарбаланд бошед.